меҳрнигор ба мақсадаш расид. киро ба суд дод ва аз болои киҳо шикоят кард? ин ҳафта далели тозае дар даст дорем ки бону меҳрнигор бо як хушҳолӣ мегӯяд. салом ба кулли мухлисон дӯстон, хостам дар як мавзӯъ суҳбат кунам, наворе ки дар ҳамаи ҷо паҳн гардид ва ман хоҳиш кардам ки бас кунанд ин корора дар иззати нафси ман нарасанд, лекин давом додан гирифтанд ва ман шикоят кардам дар кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва ташаккури худ ман баён мекунам ки шикояти маро беҷавоб нагзоштанд ва ин духтараке ки дар акс мебинем дар Душанбе полис баромадааст. яке аз он нафарон ҳамин духтараке ки барои подписчику лайк комментария шуда бисёр дар иззати нафси ман расиданд ва бидонем ки ягон кор амал рафтор беҷазо намемонад ва касе ки давом додан мегира аксиёхтона дар Душанбе полис интизор бошем ва боз миннатдории худ ман аз ассоциатсияи блогерони Тоҷикистон ба ихтиёр мерасонам ки дар ин кор мара кӯмак кардан ва ҳамин хел блогерое ки нимкола блогер ҳастанд сари рашона мегиранд. ташаккури зиёд. қазияи аслии кор саҳифаи ба ном мустаъори Зеварзода Форс аст ки навори саросема шудани меҳрнигор ҳангоми хондани суруди миллиро ки зиёдиҳо дар зери коммент дашному ҳақорат ба сӯи меҳрнигор равона карда буданд дар саҳифаи худ гузошта будааст. аз гуфтаҳои наздикони меҳрнигор бармеояд ки борҳо аз ӯ хоҳиши пок кардани навори мазкурро кардааст, вале хонуми паси экран ба садои ӯ гӯш надода ба қавли ӯро писанд накардааст. меҳрнигор масхарабозонро ба мақомот супорид. ин сарлавҳа дар тамоми расонаҳои хабарӣ нашр гардид. дар он ҷо чунин омадааст: фикри шахсии ман. чаро дар Тоҷикистон бисёр одамон намедонанд ки ба иззати нафси як кас расидан ҳаққорат додан ҷавобгарӣ дорад ва дар қонун дарҷ гардидааст. мисол: аз модар фалон кунем, беномус, дузахӣ, боз ба монанди ин алфози қабеҳ. қисме аз мардум қонунро донанд ҳам, лекин масхаракунӣ ва ҳаққоратдиҳиро барои худ як чизи оддӣ мепиндоранд. илтимос одамиятро аз ёд набароред. бениҳоят дар комментҳо шарм накарда ҳаққорат менависанд, масхара мекунанд, фатво медиҳанд. ҳайрон мешавем. навиштааст Меҳрубон Зокирӣ, ровии муваффақи радиои Азия Плюс. меҳрнигорро дар кишвари мо аз замоне ки 4 сол дошт мешиносанд. ӯ пайваста дар чорабинои ҳукуматӣ овозхонӣ менамуд ва имрӯз ба ҳайси як овозхони профессионалӣ мардум мешиносанду дӯсташ медоранд. меҳрнигор ба канали мо низ обуна аст ва ҳар як комменту лайки шуморо сари вақт мебинад. боварӣ дорем ки ба канали мо обуна шудану лайк гузоштанро асло фаромӯш намесозед. Don't you leave me alone anymore.